салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва як трактор мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим ай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. Рекламаш 20 сум ай. Эпидемиумная паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, шахсоне ки фарзанддор намешаванд, зинда кардани сперма, хунукгирифтагӣ, рак кашидани пойҳо, худро дар вақти ҳамхоба шудан боқувват ҳис кардан ва ҳавсаларо баланд кардан. Мехоҳед ҳамсаратонро ризо гардонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунед ва ҳам худатон ҳаловат баред. Пас ба шумо ин ёро тавсия медиҳем. Фрэнк крем Самюн ван барои шахсоне ки иштиҳон надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. Ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. Хилба ҳадиси паёмбар аст ки ба 100 дар даво дорад. Барои санги намак ва хунукзадагӣ гурда, равғани мурча барои нест кардани мӯйҳои нолозим, сенол барои кирми рӯда. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, райони Сарбанди. Дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ боз савдо мешавад. обсви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш саатфоизай, ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, Шабчарух, дӯсти халқҳо. якомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 136 000 сомонӣ боз савдо мешавад. обсви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш саатфоизай. квартира бошад айни ҳол коробка, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, 14 микрорайон. якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 120 000 сомонӣ боз савдо мешавад. обсви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш саатфоизай. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. инак трактори фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, райони Шуробод, ҷамоати Чагам. трактор бо присеп, лук ва он чи ки дар рӯи экран мебинед, бо ҳамаш якҷо фурӯхта мешавад. бо нархи арзон 30 000 сомонӣ боз савдо мешавад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби трактор маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар Сарбанд, Водникова, рӯбарӯи донишгоҳ. дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. хона ҳамаи шароита дорад. оби гарм, хунук, кондитсионер дорад. ремонти хона замонавӣ мебошад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. нархаш бошад 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. хона алишаб мешавад. бо духонага квартира дар шаҳри Душанбе. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. 6 сотиқ замин, 3 дар хона. обсви доимӣ ҳаст. нархаш бошад бо маслиҳати ремонти хона беҳтарин. ҳоҷатхона, баня ҳамаш дар дарунаш. ҳоҷатош ҳамаш саатфоизай. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи фурӯшӣ дар вилояти Суғд, шаҳри Чикаловский, Бӯстон, кӯчаи Носири Хусрав, доми 3. квартираи 22 духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. нархаш бошад 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад.
об, свет, доимӣ ҳаст ва ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. Рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Срочно хона фурӯхта мешавад. Ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Карим Ислом, Истиқлол, 6 сотиқ замин, дудархона, вереминка дора, кухни, ҳоҷатхона дора. Нархаш бошад 80 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст ва ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳолу коробка мебошад. Харидори аниқ бошад. Рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад.